салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. манам бо шумо Овора Инҳом Километр. ба канали худам хуш омадед мегӯм. пеш аз видеоро тамошо кардан лайка бизанед ва дар канали мо ҳатман подписатсия кунед, аз видеои ояндаи мо бохабар шавед. ҳозир дӯстони азиз, ҳамата тавсия метавонем ки YouTube конкретна суми хуб додестай. агар шахсоне ки мехоҳед дар YouTube популяр нишен ё ки звезда шен ё ки ҳунари худтон нишон кунед, аз YouTube сум кор кунед. бас иними рақамҳои рӯи экранда занг бизанед. ман шуморо ҳозир як канали майда тавсия метавонам ки дорои 1300 подписчик дора, сабшестваш кушодай, эфири промоиш кушодай, программа дар кор нестай. шумо метавонед ки эфир сар бидед. вақте ки шумо эфир сар метен, метавонед ки суханҳои худтона пешниҳод кунед ба мардум ки шумо чӣ ҳунар доред ва мардум аз ҳунари шумо баҳра бабарад. дар ин канал соат надора. шумо метавонед ки соат ҷамъ кунед ва монетизатсияро равон карда ва монетизатсияи канала гирон кунед ки канали шумо аз видеотон сум кор кунад. барои ин чӣ бояд кард? шумо бояд видеои ай 3 минут боло видео карда ва видеоро монтаж карда хушрук карда ва ҳунари худтон боша ҳамин видео. видеоро на ки ягон канал скачат кунӣ ё ки ягон кас роид кунад, не. видеоро фақат худут ба чашми худут букӣ уверен бошӣ ки масалан ҳамин видео ай худи худай. агар ягон канал мегирӣ, бас канали ту монетизатсия намешавад. яъне меҳнати бефоида мекунӣ ва меҳнати ту месӯзад. ту бояд видеои худта бикунӣ ва як соҳаро интихоб кунӣ, ба ҳамон соҳа равӣ, канали ту ояндаш дурахшонад. соатота ҷамъ кун. агар соат ҷамъ намекунӣ, занг бизан, соататро мо ҷамъ мекунем, метем. агар монетизатсия равон карда наметавонӣ, монетизатсия равон мекунем. пин-код гирифта наметавонӣ, пин-кодта мегирем. налоги там пур мекунем. агар ки худут наметавонӣ, мо ҳамаша тайёр карда метемад канала. биги пешравӣ ку канали майдай агар я рекламаш кунӣ, бу канал камтар пештар барава, ай канали майда $200 $300 кор мекунӣ. агар бихоҳӣ ки дар оянда аз $1000 $2000 кор кунӣ, ту бояд видеоҳота ай 3 минут боло кунӣ ва каналта ҳатман дар ягон канали калон реклама ку. просмотра биги ва сума кор ку. видеои дуздӣ напарто, яъне чи саг ҷанг, хурӯз ҷанг, дар пеши эфирит кӯдак намонд. агар кӯдак мондӣ, худтан бояд ҳатман бошӣ. агар ту аз пеши кӯдак усуб равӣ, будон ки канали тура маха мекунад эфир шад. ту фақат видео метавонӣ партофта, тамом. барои ҳамин бародаро, агар шахсоне ки мехоҳед ки каналтон дарав ай калон боша, и хеле каналҳоро ҳам дорем. каналҳои 5000 подписчик, 10000 подписчик то 40000 подписчик канал ҳастай. чи пин-код, чи бе пин-код, чи монетизатсия, чи без монетизатсия. занг бизанед, рақамода мо бо шумо муомила мекунем, нархоша мегӯем, кадомиша худтон интихоб кунед, ҳамо канала бигиред ва пешравӣ кунед. дар YouTube ҳозир ами хеле сурок додагие ки налогтона бояд шумо обязательно пур кунед. агар налогтона пур накунед, $100 ки кор кардӣ, бидон ки $30 ура YouTube мегирад. ҳеҷ кори қӣ нестай. занг мезанӣ, паспорти тоҷикӣ пластиката скриншот мекунӣ, роӣ мекунӣ, мо айрои ҳавай налоги туро пур мекунем, метем, чтобы YouTube суми тура нагирад. чанд суме ки кор кардӣ, ҳама пулша худут мегирӣ. агар шахсоне ки пин-код қабул карда наметавонед, мо ба адресаи худмо шумо дар пин-код гирифта метем ва канали шуморо пин-коддор карда ва картаи шуморо мечаспонем ки суму ҳар числои 22 суми YouTube дар картат мегузарад. агар бо саволҳо боша, занг бизанед, саволотона бутен ё ки фикротона бинависед ки дар кадом соҳа видео кунем. ҳар намуд видеоро метавонам карда ай рӯи экран нишон метавонам. чи соати YouTube-а тамошо кардан, чи ҷои налога дидан, чи AdSense нигоҳ кардан. шахсоне ки AdSense надоред, AdSense мо дорем, AdSense-тон метем ва шумо картатона мечаспонед. ё ки суми YouTube-тона тамошо карда наметавонед, шумо фикротона бинависед, мо дар бораи ҳамин видео карда мепартоем, шумо тамошо кунед ки чӣ хел суми YouTube-а мебинӣ ки канали ту чанд сум кор кардаи. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. то видеои оянда, худоҳофиз. бародаро, ширкати дороигиҳои муроҷиат кардестам. дорои простати дорем, геморрой барои памят, сосуд, бесплодный мужской, женской, яъне ки барои фарзандон шудан, гайморит, барои ҷигар, давлени, барои зрени чашма равшон кардан, набрат вес, дорои кирм барои одами калон майда, мужской сила, барои касалиҳои қанд, барои касалиҳои гурда,
астраханоз, женское здоровье, кадомеда дар кор бошад занзанӣ барои жулудка, кадомеда дар кор бошад занзанӣ, иншалло ки ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. Марҳамат, номеро дарои экран. Бародаро аз ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардестам. Бисёриятон мушкилӣ дорен, яъне ки мушкилии хинакӣ, воспаленӣ ва мардонагӣ. Беҳад результати хуб нишон медиҳад. Касоне ки тезда тамом мекунанд, беҳад результати хуб нишон медиҳад. Набор штри одном омадагай истеҳсоли Туркия мебошад. И банка, қатъи банкаш ҳардаш як чиза, як курс лечение мешавад. Иш барои муҳлати ҳамхӯбаиро тӯлонӣ кардан. Яъне ки ҳамин комплект ҳам хинакиро мегирад, ҳам мардонагиро ба худ мегирад, фоизи мардонагиро баланд мекунад ва ҳам муҳлати ҳамхӯбаиро тӯлонӣ мекунад. Кадомеда дар кор бошад занзанӣ, ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. Марҳамат, номеро дар рӯи экран. Натурални тоза, оригинал бо дар кашфаш ҷавоб мегирем.